assalomu alaykum do'stoni aziz, xush omadین ба канали мо. пеш аз ҳама бародарони азиз, ярдонали лайки бепла мечахем ва дар канали мо подписаться метинем. хеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, дар бонки миллӣ, тӯзон бонки Эсхат, Алифбон, Спитаминбон, Кастомербон, Коммерсбон, Ҳумо, Орионбон, Душанбе Сити ва ғайраҳо 1000 рубл 168 сомон, доллар 10,25 евро бошад 10,31. бародаро, аз шумо танҳо дастгирӣ як дона лайки бепла ҷахидан ва видеоро паҳн кардан. ҳаррӯза видеои моро интизор бошен. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. боқӣ сарбаланду обод бошен.